система безопасности шумо як мусорае. Ҳар як хакер орзу дорад ки чунин сообщение роҳ кунад, не ки дар истифодабарандаи оддӣ не, а ба персонални компютери Министерствои оборонаи США ё ин ки НАСА. Именно ҳамин хел шуғли дӯст дошта дошт як сисадмини простой аз Глазго. Ҳамада салом алейкум, бардор хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи як хакере ки по сути хакери простой ба назар мерасид, но хеле ҳам хатарнок буд. Гэри Маккенен. И одам мехост ки системаи безопасности НАСА-ро взломат кунад, то ки информация бигирад дар бораи НЛО, яъне ки летающие тарелкаҳо ва инопланетянино. Тамошо мекунем видеоро то охира ва мефаҳмем ки натиҷаи кор чӣ шид. ва дӯсто, пеш аз видеоро давом додан ба мухлисои ҷанговару бузингаро гуфтанем ки шумо метавонед дар шуғли дӯстдоштаихтон сум кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда гузашта регистрация кунед ва фаромӯш накунед дар вақти полин регистрация кардан дар депозити аввалтон ва промокоди канал метавонед то 6500 рубла в зависимости аз суми мондагитон бонус ба даст биёред. Ссилка барои регистрация кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи чидагиаст. мешава фикр кунем ки Гэри Маккенен ҳамчун айтишник ба дунё омадагиаст. Кӯдаки ӯ мисли ҳама набуд. Дар ӯ чизҳое ки дигаро интерес доштанд, Гэри Маккенен интерес надошт. Якумин бор ба ӯ волидайнош компютер мехаранд аз сабаби оне ки ӯ бо дигаро суҳбат намекард, намехост суҳбат кардан ва ин кори ӯ падару модароша хеле ҳам зиқ мекард. Лекин компютера ӯ барои шиносоӣ бо ягон духтар, ягон рафиқ истифода намебурд, а наоборот оғоз мекунад ба омӯхтани забони программасозӣ ва беҳтарин хакер мешавад. Ва ба ғайр аз программасозӣ, Маккенен бо як интереси дигар ҳам дошт ки ӯра ором намегузошт. Инопланетянино. Шавқи ӯ дар бораи инопланетянино ҳамин қадар сахт буд ки ӯ алоҳӣ ҳам мегуфт дар бораи ӯ. Ҳама вақт ва дар ҳама ҷо тасдиқи вуҷуд доштани инопланетяниноро мекуфт. Ҳама куҷое ки мумкин буд мековад, ҷустуҷӯ мекунад, тамоми интернета таҳаррӯ мекунад ва дар охир ба як хулосае меояд ки властои Амрико дар ин бора маълумот дорану, лекин пинҳон мекунанд аз дигар одамо. Бештар дар бораи антигравитатсиони устройства ва технологияи пешрафта барои қувва ба даст овардан ва ин ноҳақие. Маккенен ба як хулосае меояд ки чизе ки ӯ интерес дорад ва чизе ки ӯ дар корае дар компютерҳои аз ҳама хуб муҳофизатмешидагии ҷаҳон қарор доранд. Ҳадафи ӯ ҳамин буд ки чӣ маълумоте ки бо ин корро сару кор доранд биёвад. Яке аз ҳадафҳои ӯ ҳамин буд ки бояд бикова ва ошкор кунад чӣ маълумоте ки бо ҳамин корро сару кор доранд. Ба гуфти ӯ ки халқи оддӣ ҳам ҳақ дошт ки дар ин бора дарак дошта бошад. Аз як тараф фикр кунӣ, фикри хубае ки маълумоте ки скрития бояд ки халқ бидонад. Ва дар ин ҷа бо гапае ки сисадмини Глазго дар сухани худаш ҷавоб мегӯяд. Ҳадафи асосии Гэри Маккенен взломат кардани компютерҳои Пентагон ва НАСА буд. Аз охирҳои солҳои 90 то моҳи марти соли 2002, яъне ки то дастгир шуданаш, ӯ худша сола ном карда бо истифода аз забони Perl рӯз аз рӯз ӯ ҳаракат мекард ягон чизи ғайриоддӣ дар компютер бикова ки худаш ӯ намедонист ки чӣ ай, яъне ки чӣ кофтестай. мақсади ӯ ҳамин буд ки ягон маълумоти биёвад ки ғайриоддӣ бошад, дигарон надонанд ва ин маълумот дар бораи инопланетянино бошад. Маккенен дар ҷустуҷӯи инопланетянино оғоз мекунад аз взломат кардани компютерҳои давлатӣ аз Форт Мид то маркази кайҳоновардии НАСА. Дар интервюҳои худаш ӯ гуфта ки дар ин компютерҳо ёфтак информатсияе ки дар бораи вуҷуд доштани НЛО шаҳодат метаҳанд. Ва дар байни маълумотҳо суратҳое буд ки хеле ҳам качествои хуб доштанд ва аз наздикӣ сурат гирифта шудагӣ буданд. Гап дар бораи суратҳое нестае ки ягон шоҳид, ягон раҳгузар сурат гирифта бошад, а дар бораи суратҳои профессионалне ки ба качествои хеле ҳам хуб сурат гирифтагианд ва чизе ки дар ин суратҳо дида мешавад ба монанди киштиҳои кайҳонӣ, яъне ки НЛО летающие тарелкаҳо. Размери суратҳо ҳамин қадар мега калон буд аз хотири качествои хуб доштанаш ки компютерҳои слаби солҳои 2000 наметонистанд просто ин суратҳоро дар худшон нигоҳ бидоранд. аз ҳамин сабаб ӯ маҷбур мешавад ки болои экрани компютераша отдельно сурат бигирад ва ҳамчунин ӯ дарёфт кардагиаст махсус ҳуҷҷатҳоеро ки тасдиқ мекунанд дар бораи программаи кайҳоновардии махфии Амрико. Мисол мегӯяд таблицаи Excel ёфтагиаст ки дар ӯ ном ва вазифаҳои коргарои ВВС-и Амрико буд ва қайд шудагиаст ҳаракати ӯ байни космические корабло. Бале, ман ҳамроҳи шумо розӣ мешавам ки маълумотҳое ки ӯ мегӯяд тамоман бовар кардан ғайриимкон аст.
не ки мисли ҳар вақта ягон тасдиқи суханҳои ӯ нест. ӯ ин корро чӣ хеле мефаҳмона ки ҳама скриншотҳо ва документҳое ки ӯ дар борашон гап задестай ӯ нигоҳ медошт дар жесткии дискаш ва маҳз ҳамин жесткии диска аз ӯ гирифтанд дар вақте ки ӯро дастгир карданд. ҳозир бисёриҳо дар интерес нашава ки қадар хакери опасни бошад, чӣ хеле ӯро дастгир карданд. ӯ ягон вақт дар бораи безопасности худаш фикр намекард, яъне ки худша обезопасит намекард ки ӯро дастгир накунанд ва роҳҳои хеле ҳам оддиро истифода мебурд барои взломат кардани компютерҳои ин қадар бақуввати давлатӣ. аз як квартираи хурди худаш дар Лондон Маккенон ба ҳадафи худаш мераса аз хотири пуртоқатиш, яъне ки як ҳадаф мемонд ва танҳо ҳамун корро мекард. Компютере ки ӯ бояд взломат кунад, ҳама роҳҳоро истифода кардан мегирифт барои взлом кардан. иш намешид дигар роҳ ша, уш намешид бояд роҳи дига ша то взломат кардана. маҳз ҳамин тоқатовариш ӯро яке аз беҳтарин хакерҳо мекунад. яъне ки на ҳар як одам тоқат дорад ки коре ки нашава бо дубора се бора такрор кардан бигирад муддати хеле ҳам дароз. чӣ хеле ки ӯ худаш мега, ӯ як скрипт менависа ки скрипти ӯ метавонист 65000 компютера сканировать кунад, данни ӯ паролҳои ӯро бигирад дар давоми 8 дақиқа. баъди ба компютер пайваст шудан ӯ як сирри хеле ҳам аҷоиба фош мекунад, яъне ки бисёр компютерҳои давлатӣ паролҳои худшона дар муддати хеле ҳам дароз иваз намекарданд. албатта ин барои Пентагону НАСА минусай, не ки барои хакер плюс буд. маҳз ҳамин гуна компютерҳое ки паролҳои худшона муддати дароз иваз намекарданд, якумин шуда ҳамин хел компютерҳо дар ӯ пайваст мешид ва аз ӯ данни мегирифт. программа бо номи Remotely Anywhere программае ҳастае ки вақте установид кардан ӯ имконият метаҳад ки одам удалённо компютера управлят кунад. яъне ки ба воситаи ин программа хакер метавонад ки ба компютери шумо пайваст шавад ва кай вақте ки мехоҳад мисли шумовори аз дигар ҷо компютери шуморо дурунашда бигарда бикова, файлоша бихона, худашда скопировать кунад ё ки ягон ҷои дигар роӣ кунад. Маккенон саростима намешид вақти пайваст шиданд ба компютер. оромона ҳар як компютерда ки пайваст мешид изучат мекард ҳама файлоша. журналистҳо нависонданд ки Маккенон аз гудакиш киноҳои бозиҳои ҳарбиро дӯст медошт. гап дар бораи ботаники компютери меравад ки баъди взломат кардани компютери ВВС-и Амрико қариб буд ки ҷанги сеюми ҷаҳониро оғоз мекард. не ки худи Маккенон гарчанде ки киноро тамошо кардагӣ буд, бо ин кино шинос буд, связи худша бо кино рад мекунад. а якумин коре ки ба ӯ илҳом бахшидага ин кино нест. чӣ хеле ки худаш мега китоби Хьюг Корнвелл. китоб дар бораи хакерия легендарни научни литератураи солҳои 80. дар ин китоб маълумот дар бораи онае ки чӣ гуна компютерҳои ҳамусолара взломат мекарданд. ики мо мегардем ба квартираи хурди Гери Маккенон ки хеле ҳам чиқир фурӯ рафтагӣ буд дар ишқи мифология. ӯ аз кори худаш ҳаловат мебурд. ҳар як ҳадафе ки ба ӯ расида метавонист и ба ӯ илҳом медод ки бо далчи давом додан бигирад, не ки як вақт бозӣ ба анҷом мерасад. ба гуфти худи Маккенон ҳузур доштани ӯро дар компютери маркази кайҳоновардӣ барои чӣ фаҳмиданд ки ӯ дар вақти номуносиб даромад. мумкин аст ки ягон коргар дар компютер ҳаракатҳои ғайриоддиро мушоҳида карда бошад ва баъдан ҳамун программае ки удалёни доступ метаҳад Remotely Anywhere. яъне ки оддӣ карда гап занем, агар бародаро шахсе ки удалёна ба компютери шумо хуш мешавад, компютери шумо худ ба худ кор мекунад, яъне ки гӯё ки мушкаи шуморо кадоми ҷо мондеста, файлотона кофтеста. а барои оне ки хакера дастгир накунанд, хакер ба компютер пайваст мешава ва ҳеҷ кор намекунад муддати хеле ҳам дароз. яъне ки бояд хакер бифаҳмад ки дар назди компютер ҳеҷ кас шиштагӣ неста. агар веб-камера дошта боша, ба воситаи веб-камера мебинад, не ки агар веб-камера надошта боша, просто қарор места нигоҳ мекунад ки яъне ки ҳамин экрани компютери шумо дар экрани компютери хакера мисли компютери худаш ва ӯ бояд нигоҳ кунад ки ӯ компютер наҷунбидеста, яъне ки пешишта одам нест. баъду ҳаракатҳои худша мекунад ва вақтое ки одам аст дар сари компютер, ӯ ҳаракат намекунад ки то ки одам заметид накунад, просто наблюдат мекунад файлое ки худи соҳиби компютер мекушояд, тамошо мекунад, мебинад. ҳамин хелам ӯ метавонад ки информатсия бигирад ва инра ҳамун вақте меқапанд ки ин ҳаракат мекунад ва коргар мебинад. дар ҳамин ҷа ҳамаш ба поён мерасад. баъди фаҳмидан ки дар компютер шахси бегона пайвастай, ӯро дастгир кардан ва ҷоша муайян кардан қин нест. муҳим ҳамине ки соҳиби компютер бояд ҳамин хеле рафтор кунад ки хакер дарак наёбад ки дар бораи ӯ фаҳмидагианд. моҳи марти соли 2002 бисёриҳо фаҳмиданд ки сети ҳарбии Амрико зери пайдарҳам ҳуҷуми хакер шудагиаст. дар рӯзномаҳо маҷаллаҳо менависонданд ки хакер бо номи сола садҳо компютерҳои ҳарбиро взломат кардагиаст. номи аслии хакереро ки аз ҳама зашишони компютерҳои ӯ вақта
взламат кардагиай ҳеҷ кас намедонист. Аз номи аслии ӯ ҳама дарак меёбад танҳо ҳамон вақте ки Амрико нисбати ӯ делаи ҷиноӣ оғоз мекунад. соли 2005 дар бораи экстрадитсияи Маккенен Амрико запрос метавад. Ба гуфти коргарои министерства, Маккенен ба ҳаҷми зиёда аз $700,000 амрикоӣ зарар расондагиай. Ба ғайр аз ин, ӯ далил шудагиай зиёда аз 1400 учетный запис ва бисёр данию файлои дигар. Чӣ хеле ки тарафи гунаҳкоркунанда мега маҳз удалит кардани ҳамин даниё сабаб шудагиае ки давоми 3 рӯз тамоми сети компютерҳои ҳарбӣ аз кор баромаданд. Правителствои Амрико мега ки барои ӯ хеле ҳам хатари ҷиддияи сисадмини оддӣ, яъне ки Гарри Маккенен, ва талаб мекунад то ки ӯро муҷозот кунад мувофиқи қонун. бале ӯрам фаҳмида мешавад, яъне ки ӯ намедонистанд ки коргарошон паролошона дар компютерошон иваз намекунанд. Федеральный суди округаи Вирҷиния ӯро ба 7 тасдиқи қонуншиканӣ гунаҳкор мекунад ки ҳар як кадоми 10 соли срок доранд, яъне ки 7 гуноҳе ки ӯ кардагиай тасдиқ шудагианд ва ҳар як кадомаш қатӣ метавонанд ки ӯро 10 солӣ бишнонанд. Агар хеле ҳисоб кунем, тамом барои Гарри Маккенен ҳаёташ ба поён расид. Экстрадитсия ба Амрико, баъдан 70 сол паси панҷара дар тюрмаи Гуантанамо. Именно ҳамин хел ояндаро пешгӯӣ мекунанд барои Гарри Маккенен эксперто аз соҳаи журналистика. Не ки барои пешгӯии ӯ амалӣ шидан дар ин ҷо як мушкилӣ буд. Амрико намедонист ки ба ғайр аз оне ки Гарри Маккенен Кароли Хакерова бо ӯ як модари ҷангӣ дорад. Дженис Шарп, модари Маккенен, барои дастгирӣ кардани фарзандаш як аксияи хеле ҳам калон ташкил мекунад ва дар аксияи худаш кӯш мекунад рӯзноманигору фонду гражданскии активистора. Дар натиҷаи аксияи ӯ халқ зидди экстрадитсияи Маккенен ба Амрико мешавад, яъне ки халқ намехоҳад ки ӯро ба Амрико бифиристанд ва талаб мекунанд ки ӯро мувофиқи қонуни Великобритания суд кунанд. Оз шумо фикр кардем ки хайр мувофиқи қонуни Великобритания ӯро суд карданд? Не, баъд бо як чудаи дига мешавад. Аниқтараш як зана гура дар телевизор мебинад ва мега ки ӯ бемории синдроми Асбергер дорад. Ӯ бо модари Маккенен алоқа мекунад ва тавсияш метавад ки дар психиатр обследование бигзарен. Ин синдром дар психиатрия як диагнози навай. Ин одама чӣ гуна мекунад? Одаме ки гирифтори ҳамаи синдромай. Ин гуна одам бо общество ягон хел алоқа карда наметавонад. Чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, бо дигаро суҳбат намекард. Аз стереотипҳо ранҷ мекашад ва ин хел одам танҳо дар як тематикаи хеле ҳам майда метавонад ки фикри худша банд кунад. Яъне ки як определёни кора мефармони хел одама, ӯ танҳо оиди ҳамин кор фикр мекунад, дар бораи дига чӣ умуман фикр намекунад хел одам. Дженис Шарп, яъне ки модари ҳамин хакер, хеле ҳам ҷиддӣ меқапа ҳамин темара ва рафтори писари ӯ реална ҳамин хел буд, ба ҳамин синдром монанд буд. Гарри Маккенен исследованиеро мегзарад дар маркази ташхисии аутизмӣ. Синдроми ӯ тасдиқ мешавад. Ба ғайр аз оне ки ӯ яке аз машҳуртарин хакер дар ҷаҳон буд, намояндаи синдроми Асбергер мешавад. баъди ин кор тамоми ҳаёти Гарри Маккенен тағйир меёбад. ӯро ҳамчун преступник неву ҳамчун бемор муаррифӣ мекунанд ки паси панҷара не, ӯро бояд ки лечение кунӣ. Маккенен мехост ки суди Британия ӯро ҳукм битад ва якчанд маротиба аз правителствои Великобритания хоҳиш кардагиа ки экстрадитсияи ӯро ба США манъ кунад. Соли 2010 министри корҳои дохилии Великобритания барои кора аз сар тафтиш кардан розӣ мешавад. Ба ғайр аз ин талаб карда мешавад ки боз як эксперти дахлнопазира ҷалб кунанд барои фаҳмидани психически состоянии Гарри Маккенен. Экспертҳо гуфтанд ки ҳаёт ё ин ки марги Гарри Маккенен аз хулосаи дурусти правителства вобастаай. Агар ки Гарри Маккенена ба США бифиристанд, экспертҳо гуфтанд, ӯ метавонад ки ба худкушӣ даст бизанад. То расидани рӯзи муҷозот Гарри Маккенен таҳти назорати психиатрро буд. ӯро мамнуъ карданд аз истифода бурдани компютере ки ба интернет пайвастае ва ӯ намехост ки суҳбат кунад бо рафиқо, аъзои оила ва хабарнигоро. Бо он нигоҳ накарда ки бисёриҳо рад мекардан иштироки синдроми Асбергера дар қонуншиканӣ, хулоса барои муҷозот кардан дароз давом мекунад. Аз соли 2012 министри ҳамвақтаи Великобритания Тереза Мэй указ имзо мекунад ки Гарри Маккенен ба Амрико супорида нашавад ба сабаби бемории рӯҳии ӯ. Айни замон аз ҳама хакери маъшҳур Гарри Маккенен зиндагии оромонаи худша пеш бурдестай дар Лондон. Мин баъд ӯ оператсияҳои ғайриқонунӣ дигар анҷом наметаҳад. Страницаи худша дорад ки дар оҷа хизматрасониҳо пешниҳод мекунад ба мисли программированӣ, сайт сохтан ва дигар чунин намуди корҳо. Албатта ки иш маълум нест ки дар байни хизматрасониҳои қонунии ӯ оё ҳастанд шахсоне ки аз ӯ заказ мекунанд ягон сайта взламат карданда ё ин ки ягон кори дигар, корҳои ғайриқонунӣ. Аммодари Гарри Маккенен Дженис Шарп бошад,
китоб менависад Таърихи модар, ки дар китобаш ӯ менависад дар бораи худаш, дар бораи Гери Маккенен ва минадори худша мерасонад ба ҳама он шахсоне ки дар наҷот додани Маккенен дастгирӣ карданд. Ва аз ҳамада интереснаш чие ки ӯ подробна инструксияра нависондагие ки чӣ хел кунед ки фарзандтона паси панҷара нашнонанд, агар ки ӯ серверҳои Пентагонон насара взламат кардагӣ боша. бародаро фикр ҳақиқатна дар комментария бинависед. Дар охир мисли ҳар вақта ман ҳамқадар чӣ гуфтанем ки любой коре ки алоқамандӣ дорад бо ягон намуд қонуншиканӣ ман ба ягон кас тавсия наметам, барое ки қонуншиканӣ кардан натиҷаи хеле ҳам бад дорад. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Здорово, братан. Агар ки ту ҳамҷара истода бошӣ, чӣ хеле ки дидӣ мо видеоро тамом кардем, ҳама рафта яъне ки ту истодаӣ. Агар ки истода бошӣ, значит и гап дар ту дахл дора ва ту метавонӣ иро дарк карда. яъне чӣ хеле дар видео гуфтем, характеристикаи ҳамин одам озӣ мо мефаҳмем, яъне ки чӣ гуна одам буд. Одаме ки общители набуд, қатъи дига одамо гап намезад, қатъи дига одамо гап задан интереснаш набуд ва ҳадаф мемонд. Як чизе ки дар ӯ интерес набуд, ҳадаф мемонд, айниудача наметарсид, ҳаракат мекард то ҳамун кора буд кардана. Мисол ҳадаф мемонд ки ҳамун компютера бояд взламат кунад, намешид, боз кардан мегирифт, мумкин дар кошам моҳ солам ҳамун як компютера ҳаракат кардан мегирад взламат кунад. То взламат накунад, дар дига кор намегзашт. яъне ки целеустремлёни тоқатовар ва ин хел одама диагноз мондан ҳамчун одами бемор. барои чӣ хотир? Барои он хотире ки астални одамо ин гуна нестанд дар дунё. Астални одамо общительнианд, астални одамо дар як кор сахт намечаспанд. вақте ки дар кораашон кора бояд бикунанд, кора намекунанд, мебуранд қатъи дига одамо груба ҳам шава, хай барои дига гурӯҳ ку то охира истодагӣ ёдай. Хай дига одамо мераванд лағлақ мекунанд бефоида. Ай одами кора намекунад. Барои ҳамин хотир ира мақсад одаме ҳастад ки як белаи ворона вориштаги аз зоғи сафед вори ки ҳама и хела и дига хела. Ва ира меган бемор, синдромаш метан тоист. Пас сути ма тарафдорӣ мекунам кори ҳамира, яъне ки қонуншиканиша не, кориша ки общители нестай. гарчанде ки суханои мо ози ғайриоддӣ натова, ҳамин лағлақи беҳуда дар қадди рафт қадди дига одам ягон маъно надора, ягон фоида надора. ин якум ҷиҳаташ. дуюм ҷиҳаташ чӣ хеле ки мо гуфтем, ҳаракат мекунам як компютера взламат карданда то охир ҳаракат мекунад. Дига корда намечаспа, кора намепартоя, намегаи хай нашид, то охира то мурданаш ҳаракат мекунад ки ҳамн корро бикуна ба ҳадафш мераса. яъне ки и тоқатоварӣ меҳнатдӯсторӣ мешава. ма именно и корша дар назар надорам ки кори ғайриқонунӣ мекунад гуфта. тоқатоварӣ, меҳнатдӯсторӣ дар астални коро, дар дига коро. яъне ки дар любой кор одам, албатта любой кор гуфта дар қавс мегирем, ҷози бо аста одамое ки контексти гапа мегиранд. любой кор ма корҳои қонуниро дар назар дорам. корҳое ки сабаби пешбурди ҳаёти мо, сабаби пешбурд дар зиндагӣ мешавад. одам дар ҳамун ҳолат муваффақ мешавад дар любой кор ки ҳадафа гузошт, то ба ҳадаф расиданша даватса накуна. ба ин роҳ нашид, дигар роҳша ҳаракат куна, ба ин роҳ нашид, дигар роҳша ҳаракат куна. ҳамин одаме ки ҳозир синдромаш мондан, ҳамчун бемор гуфтанша, ҳамун качествоеро дора ки лидер бояд дошта боша. яъне ки одами ҷидо карда ай байни дига одамо. яъне чӣ? вақти зиёдша дар лағлақи беҳуда намегзарона ва меҳнатдӯстора ҳадафа мемонад, то ба ҳадаф расиданша здаватса намекуна, корпартоӣ намекуна. намедонам шуморо, ман ҳамин кор ҳамин хел дидам. шумо фикрҳоятона дар комментария бинависед.